эмомалӣ раҳмон додразҳои вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ва вилояти суғдро барои амалҳои паст задани шаъну шарафи Судия барканор кард. Парлумони Аврупо вазъият дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшонро баррасӣ намуд. Аҳмад Масъуд бо Толибон дар душанбе гуфтушунид карданист. дар Туркманистон кӯдакони ноболиғеро ки баъди соли 2015 шаҳрвандии Русияро гирифтаанд, иҷозаи аз кишвар хориҷ шудан намедиҳанд. бо фармони раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон Ҷамшед Носирӣ аз вазифаи суди иқтисодии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон озод карда шуд. бино ба иттилои хадамоти матбуотии раис ҷумҳур, Носирӣ дар робита ба содир намудани кирдоре ки шаъну шарафи Судияро паст мезанад, аз мақом барканор шудааст. бо ҳамин ҷурм Рустам Саидаҳмадзода судии суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд бо фармони раис ҷумҳур аз вазифа озод карда шуд. дар бораи чӣ ҷурм содир кардани онҳо маълумот дода нашудааст. дар ҳамин ҳол бино ба иттилои радиои озодӣ, Рустам Саидаҳмадзода рӯзи 29 июн дар шаҳри Душанбе ба иттиҳоми паҳн кардани маълумоти бардурӯғ ва сӯистифода аз ваколат боздошт шуд ва 2 моҳ ба ҳабси пешакӣ гирифта шуд. аммо худи Рустам Саидаҳмадзода иттиҳомро рад карда гуфтааст, дар ҷараёни тафтишоти 2 моҳа бегуноҳии худро собит хоҳад кард. дар ҳамин ҳол Азиза Ҳайдарова котиби Саидаҳмадзода низ ба иттиҳоми қаллобӣ боздошт шудааст. гуфтанист дар Тоҷикистон зиёда аз 400 судия кор мекунад. таи 10 соли ахир ҳудуди 30 нафари онҳо бо иттиҳоми амалҳои паст задани шаъну шарафи Судия аз мақом барканор шуда боздошт ва ба зиндон маҳкум шудаанд. мақомот ошкоро намегӯянд ки додразҳо чӣ гуноҳ кардаанд, вале бархи манобеъ парвандаи онҳоро ба ришвахорӣ марбут медонанд. парлумони Аврупо дирӯз 6 июл вазъият дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро баррасӣ намуд. дар ин баҳс вакилони маҷлиси қонунгузории Иттиҳоди Аврупо аз истифодаи барзиёди нерӯ дар баробари сокинони норозии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, кушта шудани одамон, поймол шудани ҳуқуқи инсон ва фишор ба матбуоту рӯзноманигорон изҳори нигаронӣ карданд. вакилони парлумони Иттиҳодияи Аврупо талаб карданд ки Иттиҳодияи Аврупо бояд бо назардошти ӯҳдадориҳои Тоҷикистон ба риояи эъломияи ҳуқуқи башар ва қонунҳои худи ин кишвар ба ҳукумати Тоҷикистон фишор оварад. ҳамчунин пешниҳод шуд ки бояд ба ҳукумати Тоҷикистон расонда шавад ки ниҳодҳои интизомияш тибқи асли волоияти қонун амал намоянд ва ба фишору саркӯб хотима диҳанд. комиссиони Аврупо эълом доштанд ки вазъият дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва куллан Тоҷикистонро бо диққати тамом пайгирӣ мекунанд ва хостори таҳқиқи байналмилалӣ ва мустақилонаи ин рӯйдодҳо буда, нигарониҳои худро дар машваратҳои сиёсӣ бо ҳукумати Тоҷикистон дар моҳи сентябр иброз хоҳанд дошт. ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон таҳти сарварии Аҳмад Масъуд ният дорад ки дар Душанбе бо Толибон нишаст баргузор кунад. рӯзи баргузории ин нишаст ҳоло маълум нест, вале даъвати намояндагони аҳзоби сиёсӣ, зиёиён, ходимони ҷамъиятӣ ва дигарон ба сурати умум боз 50 нафари дигар низ ба кори он дар назар аст. хабаргузории Спутник бо такя ба манбаи худ аз ҷабҳаи муқовимати миллӣ дар ин бора хабар дода менависад, ҳадафи конфронс ҷустуҷӯи роҳҳалли сиёсӣ барои буҳрон ва ҳам эҷоди як ҳукумати ҳамашумул бо ширкати тамоми нерӯҳои сиёсӣ дар Афғонистон аст. аммо хабаргузории Азия-Плюс навиштааст ки сафорати Афғонистон дар Тоҷикистон чунин маълумотро тасдиқ накардааст. ҳамчунин бино ба маълумоти хабаргузории Азия-Плюс, вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон низ ин маълумотро на тасдиқ кардаасту на инкор, аммо аз шарҳи ҷузъиёт худдорӣ намуда, танҳо тасдиқ кардааст ки ин масъала мавриди баррасӣ қарор дорад. қобили зикр аст ки маълумот дар бораи вохӯрии Аҳмади Масъуд бо Толибон дар Тоҷикистон пас аз сафари президенти Русия ба Душанбе рӯзи 28 июн пайдо шуда, тибқи баъзе маълумот Владимир Путин дар инҷо бо Масъуд гуфту шунид ва бо назари ӯ дар бораи Афғонистон шинос шудааст. хадамоти муҳоҷирати Туркманистон кӯдакони ноболиғеро ки аз соли 2015 то соли 2022 ба тариқи соддашуда шаҳрвандии Русияро гирифтаанд, иҷозаи аз кишвар хориҷ шудан намедиҳанд.
پس از سفر رئیس جمهوری نوی ترکمنستان سردار بردیمحمدوف به مسکو در ماه ایون سال جاری، خدمات مهاجرت ترکمنستان به قبول حجت‌ها برای دادن شناسنامه از افرادی که از سال 2003 تا سال 2015 شهروندی روسیه را گرفتند فعالانه آغاز کرد. اما آنهایی که دو شهروندی دارند هنوز هم نمیتوانند از ترکمنستان بیرون روند. رسانه هایی که این قضیه را پیگیری کردند می نویسند کارمندان بخش مهاجرت از دادن شناسنامه ترکمنی به کودکانی که والدانشان دو شهروندی دارند خودداری می کنند و از والدان طلب می کنند که آنها از یکی از شهروندی خود دست کشند. روسیه و ترکمنستان ماه دکبر سال 1993 سازشنامه بین دولتی درباره دو شهروندی به مهلت 5 سال با تمدید خودکار به 5 سال من بعد امضا کردند. 10 اپریل سال 2003 پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین با سفر مراد نیازوف پرزیدنت همان وقته ترکمنستان قطعی سازشنامه بین دولتی درباره دو شهروندی را امضا کردند، اما دومه دولتی آن را تصویب نکرد. در همان سال ترکمنستان به طور یکجانبه اعتراف نکردن نظام دو شهروندی را اعلان کرد. روسیه تا سال 2015 دادن شناسنامه روسی به شهروندان ترکمنستان را ادامه داد که باعث اختلاف دو کشور شد. از جمله مقامات ترکمنستان از دادن اسناد به نفران دارای دو شهروندی خودداری کرده طلب کردند که آنها تنها یک شهروندی را انتخاب کنند.